ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба видео. Умедворам ҳолатон хуб аст ва кайфиятатон ҳам олӣ. Имрӯз мо боз бармегардем ба футбол ва суҳбат мекунем дар бораи бозии дирӯза, дар бораи он чизе ки дар майдон шуд, чӣ чизҳо чашмрас буданд ва кадом лаҳзаҳо саволҳо ба вуҷуд оварданд. Баъзе бозиҳо натиҷа доданд, баъзеашон не, вале баҳс, фикр ва хулоса албатта ки бисёр аст. Имрӯз ман мисли ҳамеша фикри шахсии худро мегӯям, бе шакарпӯшӣ, бе об, он чизе ки худам дар бозӣ дидам ва ҳис кардам. Пас агар шумо ҳам дирӯз футбол тамошо карда бошед, фикр мекунед, таҳлил мекунед, пас ин видео маҳз барои шумост. Биёед ором ором сар мекунем ва мегузарем ба худи бозиҳо. мо кайҳо боз дар бораи Парис Сен-Жермен гап намезадем, вале имрӯз айнан ҳамон рӯзе аст ки онҳоро фаромӯш кардан мумкин нест, чунки ПСЖ суперҷоми Фаронсаро гирифт, Марселро дар пеналти мағлуб кард. Росташро гӯям, ин бозӣ қариб бо бохти ПСЖ анҷом меёфт. Ҳамаи чиз ба он тараф мерафт, аммо ПСЖ бозам нишон дод ки то сонияи охир таслим намешавад ва бозам қаҳрамон пайдо шуд. Ин дафъа албатта ки Гонсало Рамош. ӯ дар дақиқаи 95 ҳисобро баробар кард. 95 дақиқа. Фикр кунед чӣ қадар фишор, чӣ қадар асаб. Ин аллакай ба як одати ПСЖ табдил ёфтааст. То охир мекашанд, вале зинда мемонанд. баъд аз ин бозӣ ба силсилаи пеналти гузашт ва дар он ҷо ҳамаи чизро дарвозабони ПСЖ ҳал кард. Люка Шевелие ӯ ду пеналтиро баргардонд. Ором бо боварӣ мисли дарвозабони калон. Пеналти ҳалкунандаро бошад Дезире Дуэ зад. Ҳамин тамом. Кубок моли Париж шуд. Аммо як чизи ҷолиб аст ки бояд ҳатман гуфт. ПСЖ аллакай се финали пайдарпайро дар вақти асосӣ бурда наметавонад. аввал онҳо дар чемпионати ҷаҳон байни клубҳо аз Челси бохтанд. Баъд финали суперҷоми Аврупо бо Тоттенхем, бозам пеналти. Пас аз он суперҷом бо Фламенго ва боз ғалаба танҳо дар вақти пеналти. Он ҷо бошад Матвей Сафонов 4 пеналтиро гирифт, 4то. Ин воқеан сатҳи девонавор буд. Ва ҳоло боз як финал ва боз пеналти. Хулоса равшан аст. Дар бозиҳои ҳалкунанда ПСЖро дарвозабонҳояш наҷот медиҳанд. Пештар Сафонов буд, дирӯз Шевале. Агар росташро гӯем, ин кубокам маҳз бо шарофати дарвозабон ба даст омад. ӯ ҳам дар худи бозӣ ва ҳам дар пеналти дасташро кашид. Бозии хеле қавӣ нишон дод. албатта дар ин ҳама як шахси асосӣ ҳам аст, Луис Энрике. ӯ дар 2.5 сол бо ПСЖ аллакай 10 трофей гирифтааст. дар маҷмӯъ бошад дар фаъолияти мураббияш 19 трофей дорад. ӯ соли 2023 ба ПСЖ омад ва аз ҳамон вақт қариб ҳамаи чизро бурд. 3 маротиба суперҷоми Фаронса, 2 маротиба чемпионат, 2 маротиба ҷоми кишвар, 1 бор лигаи чемпионҳо, суперҷоми УЕФА ва ҷоми байни қитъавӣ. илова бар ин ҷои дуюм дар чемпионати ҷаҳон байни клубҳо. агар ба ин ҳама корашро дар Барселона ҳам илова кунем, мебинем ки ин мураббӣ тасодуфӣ нест. ман ҳанӯз аз замони Барселонааш ба ӯ бовар доштам. дар ПСЖ бошад, ӯ инро бозам равшантар нишон дод, то ҷое ки ҳатто Усман Дембеле бо ӯ туби тиллоиро гирифт, на барои ном, балки бо бозӣ. аз ҳамин сабаб Луис Энрике имрӯз аллакай дар қатори қавитарин мураббиёни ҷаҳон меистад. агар васеътар бигӯем, яке аз беҳтаринҳо дар таърихи футбол, бебаҳс монстр. дӯстон, чӣ хеле ки медонем Кубоки Африка гузашта истодааст ва имрӯз чоряк финал мегузарад. бозиҳои бисёр ҳам муҳим ва шумо метавонед ҳамаи рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар гардонед. дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бо промои махсуси мо AMG0777 ба даст оранд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. ин бозӣ аз ҳама интизоршудаи давр дар премер лига бо ҳисоби 0-0 анҷом ёфт. Арсенал ва Ливерпул мусовӣ бозӣ карданд ва агар росташро гӯям, ҷараёни бозӣ пурра ба ҳамин ҳисоб мувофиқ буд. ба фикри ман маҳз дар ҳамин бозӣ ва маҳз дар ҳамин қисми мавсим бозии эҳтиёткоронаи Арсенал комилан дуруст буд. ман инро ҳанӯз пеш аз бозӣ ҳам мегуфтам. Ливерпул он қадар заиф нест ки бисёриҳо менависанд. ин даста хеле боинтизом бозӣ мекунад. хатҳо фишурдаанд, бетартибӣ нест, яъне онҳо рақиби ҷиддӣ ҳастанд. дастаҳои миёна метавонанд бо онҳо таваккал кунанд, чунки онҳо барои чизи ҷиддӣ намеҷанганд. аммо Арсенал ҳоло ҳаққи бохт надорад. барои онҳо ҳатто як хол ҳам мисли тилло арзиш дорад. ғайр аз ин, бозии рӯбарӯ бо Манчестер Сити ҳоло ҳам дар пеш аст. ман тамоман ҳайрон намешавам агар Арсенал дар он бозӣ ҳам хеле эҳтиёткор бозӣ кунад, бештар бо тӯб бешитоб. дар навбати худ Сити маҷбур мешавад ки риск кунад, зеро ба онҳо ғалаба лозим аст ва маҳз дар ҳамин лаҳза Арсенал метавонад ҷазо диҳад, чунки онҳо хуб медонанд ки чӣ гуна аз хатари ҳариф истифода баранд. агар дар бораи Ливерпул гап занем, боз ҳамон мушкилии кӯҳна
баромад. Якравии Арне Слот. Ин мураббии хеле эҳтиёткор боз худро нишон дод. Ба фикри ман ин бозиро Ливерпул метавонист барад, метавонист ҳамларо нав кунад, метавонист Кезаро ҳамчун ҳамлагари асосӣ барорад, метавонист тарафи чапро бо Рио тароват бахшад. Аммо ҳеҷ кадомаш нашуд. Ҳолати Бредли бошад умуман саволбарангез аст. Ӯ ҷароҳати вазнин гирифт, пояш шикаст ва ӯро бояд хеле пештар иваз мекарданд. Афсус барои бозингар, хеле афсус. Ва ин пурра бар души мураббӣ меафтад. Якравии Слот аллакай на мисли принсип, балки мисли саркашии беҳуда менамояд. Агар росташро бигӯям, Арсенал дар охири бозӣ ба ғалаба хеле наздик буд. 6 дақиқаи охирро онҳо пурра зери назорат гирифтанд ва воқеан метавонистанд бозиро баранд. Онҳое ки бо диққат тамошо карданд, инро диданд. Чемпионҳо бисёр вақт ҳамин тавр мекунанд. Дароз сабр мекунанд ва дар охир фишор меоранд. Аммо ҳамаи чизе ки пеш аз он буд, барои мухлиси футбол тамоман ҷолиб набуд. Бозӣ бисёр дилгиркунанда буд. Дар нимаи аввал Арсенал гӯё фаъол менамуд, вале аслан ягон лаҳзаи хатарнок эҷод накард. Дар нимаи дуюм суръат бозам паст шуд ва дар Ливерпул ғайр аз давидбароҳои камками Жереми Фримпонг дигар чизе дида намешуд. Яке аз дилгиркунандтарин бозиҳои мавсим бо иштироки ин ду даста. Боз як нуқтаи муҳим, Микел Артета то ҳол ҳеҷгоҳ Арне Слотро мағлуб накардааст. 3 мусовӣ ва 1 бохт. Ин як далели ҷиддӣ аст ва тасодуфӣ нест. Мо қаблан бисёр дар бораи Шешко аз Манчестер Юнайтед гап мезадем. Ӯ дар Премер лига ба задани голҳо сар кард. Ҳоло бошад навбати Виктор Гёкереш расидааст. Ӯ аллакай 10 бозӣ пайдарпай аз бозӣ гол назадааст. Аз 1 ноябр тасаввур кунед. Он вақт ӯ ба Бёрнли гол зад. Дар ин фосила ягона голаш аз пеналти буд, вале мо дар бораи гол аз бозӣ гап мезанем. Дар ин мавсим ӯ дар Премер лига 5 гол дорад, 2 тояш аз пеналти дар 19 бозӣ. Аммо ҳамаи хабарҳо ва баҳсҳо дар атрофи Арсенал маҳз бо номи ӯ мегарданд. Ҳатто худи мухлисони Арсенал бештар аз ҳама ӯро муҳокима мекунанд. Дар ин ҷо як нуқтаи ҷолибам ҳаст, бародарон. Тамоми танқид ва хейт ба сари Гёкереш меафтад. Бо шарофати ӯ ҳама Мартинелли бечораро фаромӯш карданд. Ҳатто касе аҳамият надод ки Мадуэке аллакай 11 бозӣ пайдарпай дар Премер лига на гол дорад, на асист. Барои ӯ 60 миллион пардохт карданд, аммо тамоми креативаш дар 30-40 сонияи аввал баъд аз ворид шудан ба майдон тамом мешавад, то даме ки ҳариф ҳанӯз пурра ба бозӣ надаромадааст. Ана ҳамин гуна қаҳрамон аст Гёкереш, тамоми зарбаро ба худ мегирад. Як мавзӯи дигарам ҳаст. Формаи Букайо Сака. Рости ҳолати ӯ саволҳои зиёде ба миён меорад. На дриблинг, на зарбаи ҷиддӣ, на тезонидани бозӣ. Аммо дар ин бора касе қариб гап намезанад, чунки тамоми диққат ва танқид ба тарафи Гёкереш рафтааст. Агар шахсан фикрамро гӯям, дар ҳамин бозӣ барои ман беҳтарин бозингари майдон Доминик Собослай буд. Воқеан беҳтарин. Ӯ кори вазнинро анҷом медод. Ҳамаи ҷо ҳузур дошт. Минтақаҳоро мепӯшонд ва ҳамзамон яке аз фаъолтарин бозингарони ҳамлагари Ливерпул буд. Агар шумо бозиро бо диққат дида бошед, мефаҳмед ки Собослай дар ҳамаи ҷо буд. Ғайр аз Фримпонг, маҳз ӯ ҷараён ва суръати бозиро идора мекард. Бозии хеле қавӣ нишон дод. Дар натиҷа мо ҳама аз ин бозӣ чизи оташин интизор будем. Арсенал дар формаи хуб буд. Бисёриҳо фикр мекарданд ки Ливерпул дар ҳолати бад аст, аммо чӣ хеле ки ман ҳамеша мегуфтам, Ливерпулро нодида гирифтан мумкин нест. Бо дастҳои калон онҳо ҳамеша дар сатҳи баланд бозӣ мекунанд, ҳанӯз аз замони Юрген Клоп. Барои ҳамин бозӣ дилгир, суст ва бидуни гол баромад. Аммо ин футбол аст. Баъзан чунин бозиҳам мешаванд. Акнун дӯстон, мегузарем ба бозии аз ҳама зиёд баҳсшудаи рӯзи дирӯз. Реал Мадрид дар нимфинали Суперҷоми Испания Атлетико Мадридро бо ҳисоби 2-1 бурд ва ба финал баромад. Аммо агар росташро гӯем, бозии Реал чандон боварибахш набуд. Онҳо дар ҳар нимтайми ҳамагӣ 10-15 дақиқа фаъол бозӣ карданд. Ин саволро ба миён меорад, ё даста аз ҷиҳати ҷисмонӣ он футболеро ки Хаби Алонсо мехоҳад бардошта наметавонад, ё қувваро барои бозӣ бо Барселона нигоҳ дошта истодааст. Ман аниқ намедонам. Пеш аз Эл Класико саволҳо кам намешаванд, аммо муҳимаш ин аст ки Реал Атлетикоро бурд ва ба финал расид. Дар финал мебинем ки чӣ мешавад. Ҳоло мехоҳам ба онҳое муроҷиат кунам ки зиёда аз 10 сол аст мухлиси Реал Мадрид ҳастанд. Шумо Реалро дар давраи Зинедин Зидан дидаед, дар замони Карло Анчелоти дидаед, дар вақти Жозе Маурино дидаед. Ҳоло бошад Реалро бо Хаби Алонсо мебинед. Росташро гӯед, оё ин бозӣ ба шумо писанд аст?
ба фикри ман реал ба футболи сахти системавӣ ниёз надорад. Ин даста ҳеҷ гоҳ дар таърихи худ бо чунин футбол бозӣ накардааст. Реал ҳамеша бо ҳиссиёт, бо мотиватсия ва бо шахсиятҳо бурд мекард. вақте ки Криштиану Роналдо бозиро ҳал мекард, баъд Карим Бензема, баъзан Винисиус Жуниор, ҳоло Килиан Мбаппе, Родриго ва дигарон. Ин дастаи схема набуд, ин дастаи характер буд. мураббӣ мотиватсия медод, бозингарон натиҷа меоварданд. ҳоло бошад ман ба ин реал нигоҳ мекунам ва ростӣ ин бозӣ маро асабонӣ мекунад. бозингароне ки бояд обводка кунанд, ҳамла созанд, як бар як гузаранд, маҷбуранд 90 дақиқа прессинг кунанд ва бисёр даванд. реал гӯё мисли як дастаи заиф менамояд ки бояд бо ҳар роҳ ғалаба кунад. ман бори аввал ошкоро мураббии реалро танқид мекунам ва барои ман ин мураббӣ Хаби Алонсо аст. ман Винисиусро мефаҳмам. бо чунин супоришҳо ӯ ба зудӣ мисли як бозингари бокс ту бокс мешавад. ин бозингарони бразилӣ ва умуман ҳамлагарони реал бозингарони озодӣ ҳастанд. ба онҳо озодӣ лозим аст. маҳз дар озодӣ онҳо беҳтарин бозии худро нишон медиҳанд. вале вақте ки мураббии схемаи сахт мегузорад ва онҳоро маҷбур мекунад ки ҳамеша ба тактика нигоҳ кунанд, онҳо худро пурра нишон дода наметавонанд. ин фикри шахсии ман аст. шояд шумо дигар хелинро мебинед, аммо ҳар боре ки реали солҳои пешро ба ёд меорам, мефаҳмам ки футболи системавӣ ба онҳо таоман рост намеояд. ҳоло савол ба Диего Симеоне ва Атлетико. чаро Атлетико бар зидди реал ҳамеша то охир меҷангад, мисли финали Лигаи Қаҳрамонон, аммо бар зидди Барселона бисёр вақт таоман дигар хел бозӣ мекунад. баъзан ҳатто дидани бозии онҳо бо Барса душвор аст. вале дирӯз бар зидди реал ҷанг то охир сония. бале мегӯянд ки ин дерби аст, аммо бозӣ бо Барселона ҳам бозии калон аст. бо вуҷуди ин фарқият дида мешавад. ғалаба барои реал хеле душвор буд бародарон. аз ҷиҳати ҷонфидоӣ савол нест, аммо иштибоҳҳо бисёр буданд ва бояд росташро гуфт. Атлетико воқеан хуб бозӣ кард. ҳоло боз як мавзӯи муҳим. мо ҳамеша дар бораи футболбознани топ гап мезанем, вақте ки онҳо муддати дароз гол намезананд. ҳоло дар реал ин масъала ба Винисиус дахл дорад. ӯ 3 моҳ аст ки гол намезанад. 3 моҳ ин 19 бозӣ ва ростии фикрҳояш ҳоло дар ҷояш нестанд. баъди бозӣ ӯ дар зери видеои баҳсаш бо Симеоне навишт ки гӯё Симеоне боз мағлуб шуд. худи Винисиус 3 моҳ аст ки гол намезанад, аммо дар бораи дигарон комментария менависад. Симеоне оромона инро метавонад пушти сар мекунад, аммо ин суханҳо ба Винисиус боз бисёр ёдрас мешавад. фикраш ба ҷои дигар банда аст, дар ҳоле ки финали бисёр вазнин дар пеш реалро интизор аст. ва дар охир финал бародарон. Реал Мадрид ва Барселона бори чорум пай дар пай дар финали суперҷоми Испания бо ҳам бозӣ мекунанд. чорум бор дӯстон. Эл Класико 11 январ мешавад. ба назари ман ин мусобиқа махсус барои ҳамин бозиҳо сохта шудааст. Барса ва Реал ҳамеша ҷолибанд, аммо 4 маротиба пай дар суперҷом, махсусан баъд аз соли гузашта, ростӣ каме зиёдатӣ менамояд. шумо чӣ фикр доред дӯстон? ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шударо аз ёд набароред. бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.